бародарони азиз, як бори дига мо кушода шудем чойхонаи Меҳригом дар дуюм ошёна. Инҷа ҷои номфурӯшо. Далши ина бозора тамошо кунем бародаро, бо диққат. Ина ден беҳтарин бозор аст. Самый лучший рынок в Душанбе. Се мошинаш хай ҷои номи чойхона, пойхона ва ҷои хирду хӯрок инҷа стол мондагиам, ҷои нишаст аст. Мо поё мехӯем. Барои мо боло қадар важни нест. Неки айгҷо хомаданашам намеданем, не ҳамис драйв омадаги мо бо аврад намерем. Миёем шинеҷа бо ҷои баромаданам дора. Не магазинош. Беҳтарин магазинош. Бародарони азиз, дӯстони ман, биромадем. Ин бозори Меҳригом прямо. Ай бозор биромадем. Ай бозор ки гузаштем. Мерем да як машка сол мешем бо далше. Ина бозора бо диққат тамошо кунем бародарони азиз. Тамошо ки када бошем, наворҳои навбанавро интизор шавем. Оли наворҳои беҳтарин ай пешай дӯстони ман ё ай қафо бо дурои наворҳои пештара тамошо кунем. Беҳтарина.